бародарони азиз, ин мавзӯъ айнан барои шумо ҳаст. оё мояи гӯсфанди нарина ва мояи гови нарина мардии мардонагиро зиёд мекунад, ё ин ки ҳамхобагиро бо ҳамсаронашон дуру дароз мекунад? албатта, бо фикри шумо ин ақидаҳо дуруст аст, вале дар асл ин ҳаром аст ва истеъмол карданаш низ ҳаром аст. чаро? барои оне ки мо гӯшту ҳалолаш истодагиву чаро бо ин чизи ҳаромаш даст бизанему баъдан истеъмолаш кунем? ҳар он чизе ки ба худаш фоида надод пас аз мурдан бар мо аз куҷо фоида диҳад? бале, ҳаст шахсоне ки шоҳиди чунин воқеа шуданд ва шоҳиди ҳамин гуна ҳолатҳое шуданд ки баъзеҳо аз ин мояҳои гӯсфанду яъне қушқуру мояҳои буқаҳо истифода бурданд ва ҳеҷ тағйироте дар ҳолати мардонагиашон нодида шуд. ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умр. аз ҳамаи шумо хоҳишам ин аст ки наворро бо диққат то охир хуб гӯш кунед. иншоаллоҳ маълумоти пурра хоҳед гирифт. имрӯз ҷавонҳое ҳастанд барои ҳамхобагиро дуру дароз кардан бо ҳамсаронашон аллакай доруҳо истифода мебаранд, таблеткаҳо истифода мебаранд ва табобат мегиранд то ин ки ҳамхобагиро дуру дароз кунанд. як сирри ҳамхобагӣ ҳамин аст ки агар шахсоне ҷавонҳое ки оиладор намешаванду даст ба ин кори ҳаром мезананд, яъне чӣ хел? яъне ки даст ба 5 ба 1 мезананд, ин хел гирем сухан мезананд. ҳамин ҷавонҳое ки худризоӣ мекунанд, бисёр сухан мезананд ҳангоме ки оиладор шуданд. албатта онҳо дигар дуру дароз хоб карда наметавонад. сабаб чист? охир ҳамон рагу пайвандҳое ки дар ҳолати мардонагии мардҳо ҷо гирифта шудааст, вақте ки инҳо бо дасти худ худро ҳаром мекунанд, худризоӣ мекунанд, ҳамон рагҳоро кушод мекунанд. вақте ки раг кушод шуд, ҳамхобагӣ кардан бо зан дуру дароз намешавад. агар шумо ки хоҳед ҳамхобагиро дуру дароз кунед, охир ин мояҳҳои қушқору мояҳҳои буқаҳо барои шумо фоида намедиҳад. аз ҷиҳати тиб ҳам гирем, инҳо ҳаром ҳастанд. ҳар он чизе ки ба худаш фоида накард пас аз мурданаш бар мо аз куҷо фоида кунад? барои ҳамин ҳаст баъзе шахсоне ки то имрӯз инро истифода бурдаанд ва мебаранд. ба хотири чӣ? ба хотири ҳамхобагиро дуру дароз кардан. аммо инҳо ҳама сафсата ҳастанду инҳо ҳама бекора ҳастанд. аз ин чизи ҳаром дур бошед то ин ки саломатии худро хуб нигоҳ доред.